салом алейкум бародарон ва хоҳарони гиромиқадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз дар бораи каналам гап мезанам, яъне канали Ҳамнаво. ҳамаи шумо медонед ки канали мо ба 50 000 обуна, яъне подписчик расид. Ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям ва миннатдорам аз ҳар яки шумо. иншоаллоҳ ҳамин канали ман барои халқу ватану миллатум ягон хизмат расонад. ин барои ман беҳтарин неъмат аст. Барои ҳамин ҳамаи ба дастгирии шумо мешавад ва пешниҳодҳои шумо мешавад. Шумо чӣ пешниҳод кунед, ман аз дастам омадагиро мекунам. боз ҳам як бори дигар ташаккур мегӯям ки аз 50 000 гузаштем. худо хоста бошад барои 50 000 аз номи шумо қатъи бародарои ғариб як ош карда мехӯрем. худо хоста бошад, ин ваъда мешавад. боз бо дастгириҳои шумо мисол мехоҳам ки каналма хубтар сифати хубш кунам. барои чӣ ки мисол мехоҳам ки камераҳои замонавӣ, мисол микрофонҳои нав, ва ман бо дастгириҳои шумо ин корро мекунам. худо хоста бошад. акаҳои ман, апаҳои ман, хоҳарони ман, додарони ман ки дар канали ман обуна ҳастанд, худованд аз шумо розӣ бошад. дар канал ман комментариҳои шуморо ҳамаша мехонам ва қадрдонӣ мекунам. кадомиша нахондам бидонем ки вақт набуд, ва инчунин ман аз дастам омадагиро мекунам барои шумо. мисол чизе ки шумо пешкаш мекунед, ман ҳаракат мекунам ки видеоашро бароварда пешкаш шумо кунам. канали мо канали оилавӣ аст. ягон дашномаи қабеҳ наметонед дида дар комментариҳо, ва инчунин комментариҳои мо ҳамаш кушода аст. ҳама метавонад ки фикри худашро нависад, ва ман ҳар як комментарияи шуморо мехонам, нигоҳ мекунам, ҷавоб медиҳам. ҳамаатон медонед, мисол якчанд таша иҷа мемонам. ҳамин қадар гуфтанӣ будам. мисол боз нафароне ҳастанд ки бо падару модару оилавӣ дар канали мо обуна шудагиянд. барои он падарону модарон ҳам ташаккур мекунам аз номи худам ва аз номи каналам. ман ваъда дода будам ки 100 000 обуна шавад, яъне подписчик шавад. дар Тоҷикистон вохӯрӣ мекунем, мешинем. бисёри бародаро да ваъда додем ки қурутов мехӯрем. хаишам чизи миллии мо аста. хостам ки ҳамин қурутова мисол пешкаш кунам, ва мехоҳам ки бо шумо ҳам суҳбат шавам. аз пеш бо шумо суҳбат карда бо шумо як видеои дигар мекунем, дар канал мегузорем. худо хоста бошад. ҳам хеле ниятҳо аста ва дастгириҳои шуморо боз ҳам интизорам. даст ба даст боз ҳам як қадам ба пеш. видеороликҳои ман шояд ба шумо наравад бисёраш, барои ҳамин ҳар шумо метавонед ки канал даромада хабар гиред аз видеороликҳои ман ки нав монда бошанд, метавонед тамошо кунед, ва видеороликҳое ки маъқултон мешаванд метавонед ки падилитса кунед, яъне тақсим кунед. боз ҳам як бори дигар ташаккур мегӯям барои ҳар як нафаре ки дар канали ман ҳаст ва ё бо нияти хуб аст, бо нияти бад. ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям. худатонро эҳтиёт кунед ва иншоаллоҳ бо сари баланд ба пеши падару модар ва наздикони худ бармегардем. кадоме ки меҳмони канали мо ҳастанд, дар канали мо обуна шаванд ва аз наворҳои мо бехабар намонанд. боз ҳам бо 100 000, 200 000, 500 000 то 1 миллион худо хоста бошад бо дастгириҳои шумо пеш меравем. худованд дар касбу коратон барор диҳад ва боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед.